با омадомади баҳори хушасапай ва сазовор пешвозгирифтани наврӯзи байналмилалӣ ва чорабиниҳои дар пешсуда тибқи нақша чорабинии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон аксияи ниҳолшинонӣ гузаронида шуд, ки дар он намояндагони ташкилоту муассисаҳо аҳли ҷамоатчигӣ фаъолона ширкат варзида дар корҳои ободонию кабудизоркунӣ ва сарсабзу хуррам гардонидани ҳар як гӯшаи диёр саҳми арзандаи худро гузоштанд. Меҳнаткашони ноҳияи бахш дар ин чорабинӣ хеле фаъолона ширкат варзида бинобар иттилои масъулини бахши ҳифзи муҳити зисти ноҳия аз тарафи кормандони ташкилоту муассисаҳо ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳия зиёда аз 2000 бех ниҳолони сояафкану ороишӣ ва ҳамешасабз ва 1200 бех ниҳоли тут шинонидаанд. аҳли ҷамоатчигии шаҳраки Киров барои вусъат бахшидан ба корҳои ободонию сарсабзу хуррам гардонидани кӯчаи маҳаллаҳо то ба имрӯз 3600 бех ниҳолони гуногун шинонидаанд. дар аксияи ниҳолшинонӣ меҳнаткашони ҳудуди ҷамоат якдилона ба ҳашари умумӣ баромада дар қад-қади роҳи маркази шаҳрак зиёда аз 400 бех арча ва дигар ниҳолони ороишу ҳамешасабз шинонидаанд. бо мақсади амалӣ намудани нақшаи мақомоти иҷроияи ҳукумияти давлатии вилояти Хатлон оиди аксияи кабудизоркунӣ ҷамоати шаҳраки Киров тасмим гирифт ки имрӯз дар тамоми кӯчаҳои маҳаллаҳои шаҳрак мардум якдилона ба ҳашари умумӣ баромада дар корҳои ободонӣ кабудизоркунӣ саҳми худро гузоранд. тамоми раисони кумитаҳои маҳалла фаъолони ҷамоат тасмим гирифтанд ки ин иқдомро дар оянда низ давом дода ҷашни байналмилалии наврӯзро дар сатҳи баланд ҷашн гирифт. бо амалӣ намудани аксияи ниҳолшинонӣ сокинон садоқату меҳнатдӯстии худро баҳри ободию сарсабз гардонидани ҳар як гӯшаи ватан собит менамоянд. танҳо бо миннати аҳлона ва дастаҷамона мо метавонем дар самти корҳои ободонӣ тозакориҳо ба хотири зебогии муҳити зист заминаи мусоид фароҳам оварем. шинонидан ва парвариш намудани ниҳолҳои ҳамешасабзу ороишӣ гулу гулбутаҳои гуногун пеш аз ҳама дар фасли баҳори хуҷастапай табиатро бозам зебою дилрабо намуда ба қалби кас рӯҳу илҳоми тоза мебахшад. дар ноҳияи вахш то ба имрӯз зиёда аз 30,000 бех ниҳолони сояафкану ҳамешасабз ороишӣ ва гулҳои мавсимӣ шинонида шудааст ки ин аз ҳисси табиатдӯстӣ ва ободгароии ҳар як сокини ватандӯсту ватанхоҳ гувоҳӣ медиҳад. хулмуроди ниёзӣ, Файзуллои Қодир барои барномаи ахбор аз ноҳияи вахш.